инак мавзӯи имрӯзаи мо маданият ва масъулияти тозанигоҳдории муҳити зист унвон гирифтааст. Ба корҳои ободонӣ ва тозагӣ диққати хоса медиҳанд. Олмони чӣ мегӯяд? Фарангиз мегӯяд. А это так принято? Замин на кафетки ғалтам. 2 сол шуд дар он бино зиндагӣ мекунам, то ҳол ягон парторо надидам. оила бетараф набошад нисбати фарзанд тарбияи фарзандаш, табиат ҳам худ гуворо мешавад. Пластик дар табиат гӯем ки несту нобуд шуданаш аз 30 сол то 1000 сол давом дорад. ҳама ин партовҳо гашта организми худамон мебиёд. ба роҳи дуруст ҳидоят карданатон бо шуморо гунаҳкору сарзаниш мекунанд. канали колонии фарғонаро низ барои тоза кардан баромадем. махсус қути гузошта шудааст дар он ҷо партоянд. ҳозир ман шумоя 1000 сомон штраф кунам, албатта ки паги ин корро намекунед. мо бояд тарбия мекунем ахурдиш.